ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмур Азия. имрӯз рӯзи якшанбе мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи дӯстии ҷиликӯл чоршанбе бозор. Дар ин видео навор кардем говои гусаладор ғуноҷин биқачаҳо бисёртар омода гирдааст. биқачаҳоро гирифтагием. баъд моли маъида, такаву биз, гӯсфандои барадор, қучқор ҳамаш ҳаст. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман подписатсия кунед, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. савдо шид гови гусаладор якмзойд гусолаш ғуноҷин 7700 харидааст. 2 литри 4 литр шир дорад. бисёр боша 5 то 5 литра шир дорад. 7700 харидааст. Дата бақай средимнай тарғелиш 7000 ай. Бозор ҳоли ҳичи накардааст. Савдо сустарай. Майқафош пародаш сурайники. Иш боша 6500. ҳар душа якҷоя 13 гуфта истодагиай. Савдо мешава бо. Бозор нарх кардаги нест ҳоли. ма бақаи зарди средняй 53 бозор карда истай. У якташ савдо шидааст. наи боша 54 савдо шидааст. бақаи калони хароб 54 савдо шид. на бақачаи ала 4000 гуфта истодагиай. 3500 бозор кардааст. ма бақаи кал барои бастан 9000 ҷои пулгириш будааст. 8500 бозор карда истад. 8500 чон 10000 гуфта истодагиай. 9000 ҷои пулгириш 85 бозор кардааст. бақаи кал на инош 4500. якта тарғел, якта сия 4500 гуфта истодагиай. савдо мешава бо. қанчадан қилdi aka? 8000 ҳар душа якҷоя карда истар мега. дута буқачаи ёш 4000 мега. савдо мешава бо. 6600 ҳар душа бозор якҷоя кардааст. савдо шидааст ғуноҷин 3200 харидааст. акай ҷамшед салома қабул кар. ва нархҳои аниқ 3200 ғуноҷин харидааст. ма гусола буқа 2600 ай савдо мешава. чанд каданира? 21 2000 бозор кардааст. иш ғуноҷин Маъмур Азия 3600 мега. савдо мешава. ира чанд кадан? 32 кардааст. ира 3200. 2400 ғуноҷин гусола савдо мешава. бозор ҳоли нарх накардааст. иш 26 а иш 26 27 гуфта истодагиай. 22 иша 22 кардааст. 2022 кардааст бозор. дута буқача мана 5000 гуфта истодагиай. 4000 бозор пирсидеста.
иша 5000 гуфта истодаги савдо мешава бозор 4000 бозор кардааст. на сета буқача 4000 гуфта истодаги ин буқачаҳо бисёр даромадеста буқои калонам ҳасту кам якта дута инора 4000 гуфта истодагиян ҳар сешам савдо мешавам бо 3500 бозор кардааст. на модабузо қисир будааст 700 сомони гуфтестан савдо мешава бо чанди канам бозор 550 кардааст бозор хунук хурдааст бозора бинед мана қушхоро бара қушхор 2500 меган савдо мешава бо бозор 2000 кардеста. 26-27 кило живой чи гӯшти тоза примерно. на гӯсфанди баррадор 2500 савдо мешава бо бозор 2100 сум парсидестай. миёни солам гузаштагия камтар уже пир шидестай. на қушхори калон бо шишакма бо қушхори шишаки фарбе 3600 савдо мешава бо бозор 2400-2300 кардааст. вол мана бара чои бе оча 3050 сомониай бо савдо мешаванд 270 мунаи модаша карда истай дигашам ҳамун 10 сум фарқ мекунад бисёр боша на бара қучқорай 2500 мега савдо мешава бо 2300-2200 бозор карда истай. 31-32 кило гӯшти тоза примерно. на гӯсфанди барадор 2200 савдо мешава бо 1800 бозор пурсидестай. қучқар қанча қиляпти? 1600 ира кадааст мана. бара қушхорай созай пародашам. мана совлуқи гӯсфандои модда 1600 савдо мешаванд. миён солам уже гузаштаги айну. най сиёҳиш камтарак ёштарай. қанчадан соряпти бозор? бозор 1300 пурсидестай бозор богӯзи қисириш номаълум. ҳамин дурни қушхорода гаштаги аралашида ячи гуфта наметонем. маъмуразиам астми? қушхор савдо шудестай 1350 бозор кардааст. ҳоле бо як савдо омадай пасттар 13,5 на ғуноҷин вақти буқаравиш омадагиай 5200 мега савдо мешава бо 4300 бозор кардааст. баланди баландаш айвайда пасттарам пурсидагиай бозор. на ғуноҷин барои мол кардан 5000 мега савдо мешава бо бозор 4000 кардааст. ҷои пулгириш 4500 ҷои пулгириш будааст. на ғуноҷино сета ғуноҷин гӯсола 3200 меган бо савдо мешава
бозор 26-27 пурсидагия. на ғуноҷини зотӣ фародаш зурай 6000 мега бо савдо мешавад. 5200 бозор кардааст. 5200 ғуноҷини қисир.